ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои муҳтарам. Нафаре ки пул ҷамъ кардена, хоҳиши харид кардани хона дорен, аз ҷойҳои ободтар. Ҳамин навор дӯстон, беҳтарин наворши 12 та хона ҳай. Хатон медонем ки Сауду ТВ хонаҳои арзона бисёрое мекунад, чунки бисёр қабул мекунем, бисёр реклама мекунем. Бача азиз, 12 хонаи фурӯшӣ дар числаи 15/07/2026 сол. видеора то охир тамошо кунед. Курси рубл, доллар, евро дар рӯи экрани шумо аз бонки Эсхата скриншот карда мондагӣ. Бача азиз, баъдан барои қабули реклама дар WhatsApp чизе ҳастан роҳӣ кунен, ёки омада айпеш хушукан наворш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Facebook, хулоса ки дар любой ҷо реклама мекунем. Ҳамин сайтое ки ҳастай реклама мешавад. дӯстон, навора шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунем. бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ Telegram канал шудаги. бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами Telegram канали Сауду ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. ҳозир як замоне ҳастае ки фақат онлайн ай. бача азиз, ҳеҷ каҳаки вели қатӣ кӯча ба кӯча хона гуфта намегардад. интернетда фақат тамошо мекунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, кӯчаи Навкан, 4 сотиқ замин, 4 дар хона, 330 000 сомонӣ арзиш. иншоалло бо муомила дорам. рақамҳои 2291 WhatsApp пайваст аз номи канали мо. ҳозир занг занен, хай бо рафта айпеш бинем, бо беҳтарин кор мешавад. ремонт замонавӣ, чихеле ки дар сурат дар видео дидесен, хона камтар аз худ дора, расход чиай? Дарвоза мечаспонен. 800 метр дуртар то хонара об мекашӣ. тамом. 50 метр пас мактабай, магазин, такси, танген то дарони хонара меоя аз шаҳр мега. ина марамат дӯстон, 330 000 сум бо муомила дора. занг бизанен, маслиҳат кунен, бигиренш. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолда хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки 220 000 сум арзиш дора, бо муомила мешавад. дукомнатагаҳай 3 сотиқ заминай. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 220 000 сомонӣ муомилаш кунед. рақамҳои 0199 да ҳозир занг занем, бо маълумоти боқимондара бигирен. чихел дидесен ремонт кардагӣ тайёр. фақат одаме ки мисол сум дора, мехара, зиндагӣ мекунад. баракӣ кардагӣ, инҷа мисол ошхонаам дора, баниам дора, ҳоҷатхонаам дора, занг занен дӯстон, хонара айдаст натен. як замоне ҳастае ки фақат дӯстон дар интернет хона мекунед шумо, фақат тамом. хеле хона ба хона, кӯча ба кӯча гуфтан айбайн рафт. ҳамин наворои Сауду ТВ дар YouTube маъқул боша. агар мо дорем TikTok, мо дорем Instagram, мо дорем Facebook ва Telegram, дигар сайтҳо бо номи Сауду ТВ ҳай. дӯстон, гузарен дар ҷам ҳастае хонаҳои арзон тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ дар маҳаллаи Фирдавсӣ дар шаҳри Кулоб. дӯстон азиз, секомнатагаҳаи 6 сотиқ замин дорад. дӯстон, хонаҳоро нигоҳ кунед, кадом ҳолатда қарор дорад. 270 000 сомон арзиш. шаҳри Кулоб, маҳаллаи Фирдавсӣ.
рақамҳои 71-17 боқимонда маълумотро ҳозир занг зад бигирен. одамое ки ҳамин тарафҳо хона гуфтесен, яъне ки ай тарафҳое ки мисол ободтарай хона гуфтесен, марамат бигирен, занг задан маслиҳат кунен бигиренш. ай кадом тарафҳо шумода хона дар кор, квартира дар кор, замин дар кор, таг видеора стоп кунен, комментария кунен. ҳамин чанд қариб метонен бачаҳо шумо коммент кунен, мо иншоалло бо ҳаракат кард навор кардан мегирем. видеоҳои пешинара нигоҳ кунен. ман ҳар рӯз навор дорам бародаро, ҳар рӯз видео ҳастай, чунки хай қабул мекунем, бояд ки навор бикунем дӯстон, чунки хай бо талаботам ҳаст. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ 145 000 сомон марҳамат. маҳаллаи уртабуз, яъне ки дар ганҷрез қарор дорад. душанбе политехникум, калхоз, шарора баъдан уртабуз мешавад. хит карден шаҳри ҳисор, маҳаллаи уртабуз, дуҳуҷрага, 2 сотиқ замин, 145 000 арзиш, рақамҳои 2216 зангза боқимонда маълумотро бигирен. чӣ хел мебинед дӯстон, 2 сотиқ заминай, хонаҳо бо семенблок кардагӣ, 80% маҳкам кардагӣ, бачаҳо криша кардагӣ, 80 не пони маҳкама, як ҷоям дарвоза мондагӣ, халос бача азиз. занг заненда аз уми канали мо ҳамроҳи соҳибхона масиҳат кунед, хонара бихарем бача азиз. яъне ки хона бояд саросимавор савдо шавад. лайкор монед, дар канал обуна шен, ай ки ҷо хона дар кор комментария кунен, ҳамин канали Саудо ТВ да подписатсия кунен. иншоалло ки ҳаррӯза навораи беҳтарин баҳри шумо дӯстони азиз. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. ҳамин хонаҳои назди ҳавлигӣ камтар арзонтарай бовар мекунен. дукомнатага, деҳаи кулписта, ноҳияи рӯдакӣ, хонаи фурӯшӣ 210 000 арзиш, деҳаи кулпистаи ноҳияи рӯдакӣ, 2 хонага, яъне ки дар масъалаи квадрат сотиқ маълумот нест дӯстон. рақамҳои 0066 да ҳозир занг занен, бо хитон маълумоти праша бигирем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи якум, масоҳати 24 квадрат, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 267 000 сомон. яъне ки 267 000 да шумо 24 квадрат ремонти кардагӣ тайёр метавонед бихарем бародар азиз. ина беҳтарин вариантай. занг занен, маслиҳат кунед бигиред. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 267, якхонага 1 метр 24 квадрат. телефоншон ахирш 1090 да ҳозир дӯстон зангзан маълумоти праша бигирен. ҳамин нархи созай. бовар дорам ки иншоалло ки хай зангзани бисёр мешавад ҳамин хонада. не ки хоҳишай ҳаматон дӯстон кадумитонда мисол сум дорен, тайёрай сумтон, ҳамон нафаротон занг бизанед, чунки хай суми зинда, суми нақд дар кор. одамое ки мисол палавинаша бадметам, палавинаша мошин бутам, хеле вариантҳо қади занг назанед дӯстон. ман медонам ки ҳамин номерда, ҳамин хонада бисёр занг мезанад, боход арзонтаракай, просто беҳуда нашава. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи ҳафтум, дукомната квартира дар ошёнаи дуюм, масоҳати 45 квадрат, дар чептура дӯстон қарор дорад. кӯчаи Саховат, агар ки шунидагӣ бошед, ноҳияи шаҳри нави чептурада қарор дорад. арзиши хона 190 000 сомон. чӣ хеле ки мебинен хона ҳамин ҳолати тайёр, ҳолате ки мисол ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. хулосаи гап ки 190 та ина қисми дохил, дар дохил баня, ҳоҷатхона, об, свет, 190 000 сомон, 45 квадрат, 2 хонага. боқимонда маълумотро дӯстон рақамҳои 5012 да занг зада аз уми канали мо бигиред дӯстон.
тарафи дасти чап знаки лайк мондагӣ бачаҳо кадумитон ҳамин навора тамошо кесен гӯш кесен якта лайк монен дар канал подписа сакнен ҳамин дастгирии шумо пештаи моҳай ҳашмоя лайк дастгирӣ беҳтарин мешавад. ҳаштумин квартираи фурӯшӣ дӯстон дукомната квартира дар этаҷи панҷум қарор дорад ки масоҳати 47 квадратай маҳаллаи якумбино мега шаҳри Истиқлол вилояти Суғд шаҳри Истиқлол табашар мега ку дӯстон ана ҳамонҷа қарор дорад 200 000 сомон ай 47 квадрат ремонт кардаги тайёр 200 бо муомила дорад дӯстон рақамҳои 655 ҳозир занг занед боз иловагӣ маълумотро бигиред дӯстон. беҳтарин варианте бардоро арзона кай 47 квадрат 200 бо ремонти замонавӣ тайёр одамое ки мисол хоҳанд дар кори марамат вилояти Суғд меред зиндагӣ озоду ором как хулоса ки марамат арзонаи хона айда сатен кадомитон да маъқулай комментария кинен ҳамин хели хона чӣ хеле нарх навош арзон қиматай шуморо ҷамъ мекунем бачаҳои азиз. мегзарем ба ноҳумин хонаи назди ҳавлигӣ шаҳри Кӯлоб чармгаронда дӯстон қарор дорад. хона дар ҳуҷҷатош дукон гузарондагӣ не ки ҳуҷҷатош 100% срочно пул дар кораи хона дар наздикии масҷиди Калони чармгарон қарор дорад. духонага ва коридор ва отделни меҳмонхона эзомхона газхона дорад. об 24 соата аст свет ҳам 24 соата ҳастай. хона 4 сотиқ яъне ки 4-5 сотиқ замин дорад. се дар хона дорад. чармгарони Кӯлоб 320 000 рақамҳои 1773 ҳозир занг занед боз боқимонда маълумотро дӯстон бигирен. айман видео кадан ман навор мекунам рӯи кадан мегирам ин тарафаш кори шумову кори савдогару кори харидор. дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаро дидасем бачаҳо кадом ҳолатда қарор дорад. 4 комнатага 5 сотиқ замин деҳқонободи 2 ноҳияи Ёвон 300 000 сомон арзиш. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар деҳқонободи 2 ноҳияи Ёвон. документош сертификат техпаспорт ҳастай мега деҳаи деҳқонобод 2. хуб як дар хона бахшиш 4 дар хона калидор ошхона анҷомхона ҳамом сохтагӣ хулоса ремонтош ҳамин ҳолат кардагӣ гирдаш маҳкам кардагӣ 300 бо муомила дорад. лозимтон бошад дӯстон занг занед проекти созай. ноҳияи Ёвон деҳқонободи 2 дӯстон фаромӯш накунед лозим боша адресро пурсида бобаред дӯстон. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 26 квадрате бардор азиза. як хонага 26 квадрат 11-ум этажа қарор дорад. ноҳияи Сино Душанбе 320 000 сомон арзиши хона дӯстон. ина маромат кадомитон лозимай боз боқимонда маълумотро бигиред. этажи 11 ноҳияи Сино Душанбе 26 квадрат як хонага 320 ремонту дараҷаи олӣ кардагӣ айтиреза ина марамад тамошо кунен природара ҳавои тоза баландӣ аз баландӣ хулоса тамошо кунен бача азиз. занг занед рақамҳои 48 боқимонда маълумотро бигиред. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната квартира дар ошёнаи аввал масоҳати 51 квадрат 51 квадрат 3 хонага кардем бачаҳои азиз. майда майда ноҳияи Сино Балх дар айни ки шаҳри Душанбе нигоҳ мекунем бачаҳои азиз 350 000 сом рақамҳои 0990 ҳозир занг занед боқимонда маълумотро бигирем бардор азиз. дӯстон навор да лайк бонед дар канал обуна шен чизе буд ҳамаша навортон кардем або далчи роҳи кен доштагиҳо WhatsApp мегзорам дар экрани шумо
хулоса чизе ки ма дарои кадан, чизе ки комментария кадан, хоҳиш карден, ҳамаша ҳаракат кам монда бачо. ана бо далчи WhatsApp мегзорам рӯй кинен ё омада хонаҳотонро ай пешнавор мекунем. хашука қонун қоидааш хат навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем бача азиз. хулоса дӯстон зинда ва сарвалом шед, раҳмат ки моро шумо ҳар рӯза тамошо мекунед.